салом алейкум бародарон ва ахварони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Хеле ки ҳама медона бои Ҳабиб буд соат ба вақти ноҳияи Фархор дини мешавад. мо ҳам табрик мекунем Ҳабиб Нурмагомедова ва фикр мекунем ки охирон боиш буд. Худаш гуфта ки охирон бой май ва падараш ки набуд дар бой гирия кард ва дар корҳои ояндаш бурдборӣ хоҳонем ба пеш. Ҳабиб дига ҳама даст бардоштагия барои ту ва мо ҳам хостем ки як сухан кунем аз ноҳияи Фархор ба Ҳабиб Нурмагомедов ва мухлисонаш. Лайк падилитса ва видеоро ҳатман ва ҳатман падилитса кунен. Зиндаву саломат бошен. Худои Тоҷикистони мо ҳам буброяд. Ина соат ди шава ина мухлисоша бинен мухлисош. Ҳабиб чемпиона Ҳабиб. Ай аз сабабе ки падараш набуд гирия кард ва дар ҳақиқат боз худша нишон дод. Ҳабиб Нурмагомедов раҳмат ба падарат номи мусалмононро боло кард ва 30 бой задагия дар ситаш. ин ҳам як фахри тамоми мусалмонон аст. Зиндаву саломат бошен. видеоро паҳн кунед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.